امروز در کاخ افسران در شهر دوشنبه همایش بین‌المللی زیر نام افراطی‌شوی جوانان تهدید به امنیت آسیای مرکزی برگزار شد که در آن کارشناسان و تحلیلگران از تاجیکستان و قزاقستان و قرقیزستان نیز شرکت داشتند. در این نشست شامل شوی جوانان به گروه‌های افراطی یک خطر در آسیای مرکزی عنوان شد. همچنین گفتند که یکی از ضعف‌ها این حرفه‌ای نبودن مقامات در کار خود هستند و کارشناسان میگویند که تا هنوز یک استراتژی مخصوص وجود ندارد که از پیوست شوی جوانان پیشگیری کند. اوخبوتا جولدوسبекова устоди донишгоҳи авроосиёӣ дар шаҳри остонаи қазоқистон гуфт омилҳои аслии гароиши ҷавонон дар ин се кишвар тақрибан якранг аст. ба қабли ӯ ҷавонони ин се кишвар ки ба давлати исломии ироқу шом пайвастанд аксаран таҳсилкардаи донишгоҳҳои исломии кишварҳои хориҷӣ ҳастанд. вай мегӯяд аз оғоз мақомоти ҳифзи ҳуқуқ таҳдидҳои ифротишавии ҷавонҳоро ҷиддӣ нагирифтанд ва ин боиси фаъолтар шудани онҳо гардид. як масъалаи дигар истифодаи гурӯҳҳои ифротӣ аз фановариҳои навину интернет дар пахшу таблиғи ақидаҳояшон аст. дар ҳоле ки сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи одат карда ба методҳои қадимаи кор мебояд роҳҳои муосири муқобила бо ин таҳдидҳоро ба кор баранд. За последние 5 лет в Казахстане за террористические преступления осуждены около 200 человек, а за преступления с признаками экстремизма 180. Большая часть лиц, причастных к этим деяниям в возрасте до 29 лет. Анализ совершенных терактов показал, в основном атакующая сторона являются террористы. Практически силовики никогда к данному нападению не были готовы. таҳлилгари масоили мазҳабӣ дар тоҷикистон Фаридун Ҳодизода мегӯяд бо он ки мақомоти интизомӣ ҳамеша аз иқдомҳои худ барои пешгирӣ аз ифротишавии ҷавонон ҳарф мезананд, аммо ҳанӯз ҳам ин раванд коҳиш наёфтааст. агар як омил фаъолияти ғайриҳирфавии мақомот бошад, аз сӯи дигар ҳоло дар кишвар стратегияи махсусе барои ҷилавгирӣ аз ифротишавии ҷавонҳо вуҷуд надорад. мо тақрибан 20 сол боз як ҷанги як муқовимат карда истодем, аммо ҳама вақт мо дастболо намешавем. террористҳо ва экстремистҳо дастболо мешаванд. чаро ин мешавад? барои он ки масалан ҳоло ҳеҷ кас намедонад ки экстремизм дар куҷост, радикализм дар куҷост ва терроризм чи аст. ин баҳсҳову нигарониҳо дар ҳолест ки 2 моҳи қабл мақомоти тоҷикистон хабар доданд ки ба зудӣ стратегияи нави миллии мубориза бо терроризму ифротгароиро барои солҳои 2016-2020 қабул мекунанд. дар ин стратегия асосан ба 4 нуқта тамаркуз шудааст. корҳои фаҳмондадиҳӣ дар робита ба терроризму ифротгароӣ миёни ҷавонон ва ноболиғон, ҷилавгирӣ аз истифодаи интернет бо истифодаи ифротгароӣ, пешгирӣ аз паҳншавии ақидаҳои экстремистӣ дар муассисаҳои ислоҳӣ ва роҳ надодан ба андешаҳои терроризму ифротгароёна миёни занон.